Какой занак? Созитини саламати хуба. Я ой тора диге ҳоҷат хона бира ки вазиятҳо безепшне чиши дохи ягон чи маълум нашид ки пиша худа чи гапай заргушо мурғовиё чи хелам заргуш мурғовӣ аз ино гуфтанамонот пеш аз наворо тамошо кардан ба шумо як компания хубу беҳтарина тавсия метум яъне грузоперевоз ки аз Москва ба Тоҷикистон бор меорад бор дар территорияи бозори Люблино ва Салавот ҷамъ мешавад. Территорияи Москва доставка бесплатна дӯстони азиз. Бор ба тарафи шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, ноҳияи Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, ноҳияи Ғозималик, яъне тамоми шаҳрҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бори шуморо оварда соқу саломат мерасонанд. Компанияи Акаи Бахтиёр ва Баҳромҷон дӯстони азиз 6 та рақамҳои телефоншонро дар ин рӯи экран мемонем. Марамат карда занг занед, борои худро ба Тоҷикистон равон кунед. Саломат бошед. рӯз наъда чӣ гум шуда буд кунада буйнами дина бурда тайдигар гум шуда я заргуши амалғовӣ та гуфти ки матра духтари шустрия гуфта қалин бурдум туй кардам гирифтим гуфти ки ман заргуша мурғовиро дӯст медорам 20 та заргуш харидам 20 та мурғовӣ харидам охай мембрикам кам хова кам кунӣ нигаҳ кунӣ охай шак рӯбау гурба набараша охай мардак чӣ кор кунам гум шудаса ахай ба баъд ман нафаҳмиди ки заргуша мурғовиро ки бурдесям ой нами сари була заргуши дига гум шуде марда ҳамин сар бо гум шуда нами мара носа носа навхарди на ай ичия ай намедонам марда чӣ гапи ҳаст ба намедонӣ шарма намедонӣ چی؟ се рӯзи занаки бечора ҷанҷол дорам ки чӣ ба ҳар рӯз язаргӯш бегаҳ язаргӯш я мурғовӣ гум шудестай дыздамон намеоӣ ина дыз як мусафиди пенсияни ай бай боби استغفرالله بگوید من نخواست با مسافر دوستی کنم ҳатто дыздӣ намекунӣ дум ба дум мурғовӣ ман заргӯшои ман ту чӣ кор мекунӣ ду рӯи заргӯшои ман дехали рафтестаи آخه به عقل گفتم که همه خودشون به آتش نکنن